бале ман шуморо хеле ҳам хуб мефаҳмам ки як табиати одамизота дар ягон соҳа агар яъне ки баҳс кунад мехоҳад ки бурд кунад, лекин ҳастанд соҳаҳое ки худ агар праф ҳам буброӣ не ки аз таҳти дил намехоҳӣ ки ҳамин кор рух буда. Мо медонем ки як чанд видеои пеш бо ҳамроҳи шумо прогнозҳои худмона дар бораи ҳамин ҳодисае ки рафтаистай бо Россия ва Украина гуфтем. Ин якум прогнозе ки гуфтем ки дар асл ҳамин хел шид суди гага буд нисбати Путин. Та авлиёи решили мебурори. Ма авлиё нестам, брато, не ки як чиза здравый смысл мегам, просто як чизи оддӣ шумо фикр кунед, як чизи реальный оддира. Ва дигимаш ки дар видеои пешина бо ҳамроҳи шумо тамошо кардем, албатта шумо даётон астае ки дар оҷа гуфтем ки Пригожин метавона ки бихеза зидди Россия бишавад. Вай да чиво отдельный одам хича ҳисоб мекунад ки тамоми армияе ки дар дасти ҳамо астае ки ҳоло рафтаистай, ҳамо одам любой ҳолат метавона ки дига хел мнение шавад, дига хел фикр кунад, дигасу бугарда. Ва баъди ҳамон видео як рӯз пасаш ё ду рӯз пасаш Пригожин хести армия хича ба тарафи Кремл равона кард. Албатта ҳамин хел чизора мегӯӣ, бале анализ қатъӣ мегӯӣ, но намехоҳӣ ки кор бад шава. Яъне ки иҷа ба гап дар бораи тарафдорӣ намерава ки мисол намехоҳӣ ки Россияро бизанад, намехоҳӣ Украинаро бизанад, намехоҳӣ дига. Не, вообще ман шуморо медонам ки шумо ҳам қатъӣ ман ҳамфикрин. Ман вообще умуман против ҷангам. Барои чӣ хотир ки ман намехоҳам ки хуни як одам, як банда биреза. Ягон халқ, ягон одами оддӣ ҷанга намехоҳад. Оие ки солдат мехеза мега ҳо ман мехоҳам, ҳо душман ҳои че, и промивани мозги меган ира, мозг шуштанай, в общем гап дар бораи ин нестай, но дар асл ягон кас намехоҳад. И чизи факт. Ва дар видео дар бораи чӣ гап мезанем ба мувофиқи дархостҳои беҳадам зиёди шумо дар бораи худи Пригожин, шефи Вагнерцо, кияй, чияй, ки буд, чӣ шид. Яъне ки шумо бисёриятон медонед ки ура ҳамчун повари Путин меган. Чӣ хел як повар хест соҳиби як армияи шахсӣ шид? Ва ё ин ки чӣ хел армия сохт? Ва ё ин ки дар асл и поварай ва вообще поварам бошад дар асл и гап ростай ки повари Путинай ё ин ки повари Путин буд. Я хуй знаю. Ва чӣ хел одаме ки и қадар тарафдори Путин буд, мисол через Путин ҳама корро чӣ мекард, и рӯз хест противш биромад ки ҳатто худи Путинам тарсид аз ин кор. Подробно дар бораи Пригожин гап мезанем аз аввал то ҳамин рӯза. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Барое ки видео тез барояд шумо дидем ки видеои охирон чанд рӯз пеш баромада буд. Барои он хотире ки шумо да чиво роҳат мекунен аз тамошои видео ки лайк мондана фаромӯш мекунен. Шумо натарсен, лайк барои ма сум намеёрад. ютуби пад ҳамин хел фейл дора ки вақте ки ту лайк намемонӣ, лайк дизлайк фарқ надорад чизе ки боша. Лайк, дизлайк, комментария ҳамин чиз активността нишон мета. ютуб алгоритмаш вақте ки ту действия мекунӣ дар видео, вай хиёл мекуна ки як хиёл мекуна, не, вай мефаҳма ки действительно аудиторияи ҳамин одам да видеош интереснее. Просто ҳеч намекунӣ, мега хай фонови ҳам хел гирён кардагия касиу рафта мақсад карточка пуст кардагия аҳамият доги нестай видеора. Барои ҳам хотир лайка монен видео тез мебарояд. Намонде не. Чӣ хеле ки шумо дар ин видео диден одамо дар ҷанг сумкор мекунанд. Мешавад дар ҷанг сумкор кардан, но на дар чунин ҷанг. Яъне ки дар ҷангварои ММА, дар бозингарои футбол ту метавонӣ дар бурди во пул кор кунӣ. Агар угадат карда бутонӣ бурди вора. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар якум комментария закрепит кардагия ва ҳамчун дар он комментария промокод астае ки ту ба ёрдами промокод метавонӣ бонус ба даст биёрӣ дар вақти якум пополненӣ карданат. Мисол баланста чӣ қадар маблағе ки сум мондӣ то 6500 рубла, ҳамон қадар дига бонус мегирӣ. Ҳар рӯз монда бозӣ мекунӣ, баъдан бурд кардӣ, ҳамаш айхтай. Ссилка ва промокод дар якум комментария маҳкамае. Ман подробно гап намезанам ки главаи ЧВК Вагнер яъне ки Пригожин чӣ кор кард, камтара кӯтоҳ мефаҳмонам барои одамое ки мумкин дарак надошта бошанд. Агар ки подробно хостен ман дар ин бора видео мекунам, лекин фикр намекунам ки дар кор боша, барои ки аз ин кор хеле ҳам вақт гузашт. Дар ҳамон вақти дар кори шумо видео накардам, барои он хотире ки информатсияро дар он вақт он қадар хуб одамо қабул намекунанд. Барои он хотире ки чӣ менависанд сразу хайп кардистай сари вақт. Яъне ки ҷангварои ЧВК Вагнер Ростов-на-Дону мегиранд, рост калонаи худшона роҳӣ мекунанд ба тарафи Москва. Метавонем бигем ки дар роҳи ӯ ба ӯ ягон кас монеа намебарояд. ва ҳам хел ба худи худшон мераванд на расслабуха бигем ва дар қариб под Москва меистанд. Баъдан вақте ки меистанд, переговор сар мешавад ки дар инҷа бисёр гапҳо астае ки мақсад переговор чӣ хел шид, бо Лукашенко договориться кардан ва Лукашенко ӯро халос кард, ё ки Лукашенкоро халос кард, ё ки Лукашенко Путина халос кард, ё ки Лукашенко вообще Беларусия Россияро халос кард.
вообще яъне ки ин отдельный ролик ай дар бораи переговоршон агар ки шумо бихоҳен ма видео кунам хуб анализ кунем тамошо кунем ки чӣ гапай чӣ хел шид вообще барои чӣ истод отдельный видео агар хоҳем мекунам лекин гап дар бораи нестай кӯтоҳ ма гуфтам ки чӣ кор кард шахсеро ки мо дар бораш гап мезанем ки кияй вообще худаш яъне ки Евгений Пригожин ба рафтори худаш опустит мекунад ниже плинтус бигем Вот так опустят ниже плинтусе. Министерствои оборонаи Россияра яъне ки дар як сутка корера мекунад зидди Россия ки дар ҳаққи Россия бигем ки ягон кас то иқа вақта карда тонистагӣ набуд яъне ки наметонист ва гуфтанам намешид мисол шумо худтон медонед ки дар бораи Россия ва Россия гап мезанӣ ҳоло агар ҳатто ма дар Великобритания ягон одам қати дар бораи Россия гап мезанӣ мега о Россия вообще страшная вообще опасная дигар лекин шумо бинед ки як армияи шахсӣ чӣ кор кард Евгений Пригожин шахсе ки ура повар яъне ки ошпази Путин мегуфтанд масхара мекарданд клоун мегуфтанд имрӯз тавонист ки сабаб шава ки аз мақомҳои баланди Россия бисёр аъзоҳош аз кор бароянд чӣ гуна одаме ки пеш аз ин корш шеф буд лекин танҳо дар турма агар ки дар оҷа шефам боша тавонист ки вообще шефи як армия шава на ин ки шефи кухни Евгений Викторович Пригожин ба дунё омадагия дар Ленинград соли 1961 хатм кардагия мактаби интернатии варзишира а баъдан ҳуҷҷатҳои худша месупора дар фарматсевтӣ ба фикрам мехост ки аптека кушоя лекин донишгоҳа хатм карда наметавонад Пригожини 18-сола соли 79 2 сол условни мегирад барои даздӣ ба фикрам ки ин кор ура қаноат карда наметавонад мақсад ин несерьёзне бар 2 солак боиша условни барои даздӣ ва ҳамин хел соли 81 ба ҳар гуна маълумот ё ин ки 12 ё ин ки 13 сол сроки реални мегирад барои ҳар гуна гуноҳҳо яъне ки общий оптум мекунад кора ва дар ҳар гуна статьяҳое ки дар умум чунин срокш додагиянд хабарнигорон мегӯянд ки дар ин ҷо буд статьяҳо ба монанди даздӣ ба монанди ҷалб кардани дигар одамо барои ҷиноят содир кардан яъне ки шахсе ки ҳоло мо ҳамчун шефи ЧВК Вагнер мешиносем соли 88 ба озодӣ мебарояд ва аз ҳамон вақт то ин вақта ягон бор дига ба турма бар намегарда ва албатта ки то ҳолора баъди чӣ гап мешава ҳоло ягон кас намедонад лекин чӣ хеле ки буд набуд таърихи гузаштат ба карьераи ҳозират само собой ки таъсир мерасонад ма дар маҳбас будам аз соли 79 то соли 90 албатта ки пурра ҳамаша айни замон ма ёдоварда наметавонам зиёда аз 40 сол гузашт лекин аниқ будам дар маҳбаси ленинградский ях дар коми дар вятлеги албатта ки бисёриҳо дар маҳбас будагиянд баъзеҳо худшона гум мекунанд баъзеҳо баақлтар мешаванд ва ба фоидаи давлату кишвар кор мекунанд дар мо дар байни рӯзҳо ҳам хел гап ҳастае ки агар ки писар бесарӣ кунад тавассути муҷозот метавонӣ ки аз ӯ мард бисозӣ албатта рафтори шахсҳои оддӣ нисбати шахсе ки дар маҳбас ҳаёти худша гузарондагия як чанд соли ҳаёти худша гуногун мешаванд баъзе шахсҳо тарафдор мешаванд а баъзеҳо зид ё ин ки тарафдор дар кадом соҳа мисол мегирем чунин соҳа ба мисли сарварӣ кардани кишвар ё ин ки ба мисли сарварӣ кардани армияи ҷангӣ албатта ки агар ки мо дар доираи армияи ҷангӣ гап занем чунин одама дастгирӣ мекунанд албатта хай чӣ и психикаи одаме ки дар маҳбас гузарондагия чӣ гуна барои сарварӣ кардани армияи ҷангӣ ҷанг да шумо медонед ки чӣ кор мекунад чунин одам фикр мекунад ки мешава агар ки ура ягон одаме бо баақл хуб идора кунад ки ҳамаро якбора ҷазиртар накунад лекин чунин одама сарвари давлат мондан на он қадар идеяи хубае лекин дар болои ҳамаи ҳастанд одамое ки аз тарафи харизмаи Пригожин яъне ки чӣ гуна ӯ гап мезанад чӣ гуна ӯ маълумот пешниҳод мекунад чӣ гуна гапоеро мега ки дили халқ мехост бига аз ҳамин хотир бисёр одамо ҳатто бисёр не где-то ё ин ки 20-25% одамо мехоҳанд ки ҳатто ӯ сарварӣ кунад ва дар бораи харизма дар бораи гапзаниш дар бораи чӣ гуна ӯ одаморо тарафи худаш мекунад ва чӣ гуна вообще дар турма мерава маҳбусоро ба ҷанг даъват мекунад яъне ки ба армияи худаш мегирад ва ӯро бовар мекунад чӣ гуна ӯ тонист ки нисбати худаш ишқи мардума ҷалб кунад дар давоми видео гап мезанем дар бораи стратегияи ӯ ва психологически чӣ хел ход мекунад акнун гап мезанем дар бораи онеш ки чӣ гуна Пригожин аз як маҳбус ҳамчун як президент блин чӣ бад деҷа президент баромад гап мезанем дар бораи онеш ки чӣ гуна Пригожин аз як маҳбус тонист ки як бизнесмен як одами машҳур шава ки имрӯз ба ин гуна ҷойҳо расид ӯ оғоз мекунад аз як ходокхонаи оддӣ ва баъдан аз наватели як қатор супермаркетҳо мешавад дар мобайни солҳои 90 мегзара ба ресторанни бизнес аз соли 96 боша мекушояд ресторан бо номи таможняи кӯҳна албатта ки ресторани ӯ
барои шахсҳои оддӣ набуд. уҷа элитаҳои Петербург мерафтанд ва баъди чи як теплоходи кӯҳнаи дигара мехара барои кушодани ресторани худаш бо номи New Island, ки албатта ҳамин ресторан бо номи New Island сабаб мешавад ки сабаб мешавад ки алоқаи ӯ бо шахсҳои якуми власти Россия оғоз шавад, на танҳо Россия. Дидем шумо ки бизнес чӣ хел оддӣ сар мешавад ва чӣ гуна метавонад ки бихеза барояму кишоенохи ҳаму прашки фурӯшака ягон ходокхонае. Яъне ки ба ин ресторани нави New Island-аш шахсҳои якуми власт мерафтанд, шахсҳои якуми хориҷиё ва ҳамчунин бандитову ворзаконову дигар, яъне ки одамои оддӣ набуданд дар уҷа, барое ки ресторани элитни буд. В соли 2001 президенти Россия Владимир Путин дар ҳамин ресторан вомехӯрад бо сарвари Франсия Жак Ширак. А баъди 2 сол меҳмони ин ресторан мешавад президенти Амрико Ҷорҷ Буши хурдӣ ва ҳамчунин чунин маълумот дар манбаъҳои кушоди интернетӣ ҳастае ки соли 2003 худи Путин дар ҳамуҷа зодрӯз шақаят кардагиае. Бо он нигоҳ накарда ки Пригожин основатель, яъне ки бигем соҳиби ресторан буд, дар инҷа официантӣ мекунад, яъне ки официантӣ неу хай короче мегӯям ки официантам бошӣ, смотрята официанти ки, яъне ки барои шахсони якум худаш хӯрок мекаша. Сурате ки ҳоло айни замон шумо мебинед, ба назди Путин худи Пригожин хӯрок оварда истае. Владимир Путин дид ки ман аз як ларёкча бизнес сохтум. Дид ки чӣ хел ман худма бой надодум. Дид ки чӣ хел ман ба одамои шахсони якум хӯрок меовардам. яъне ки дар инҷаш як чиз хеле ҳам ҷолибае ки мега худи Путин дид ки ман аз як ходокхона чӣ хел бизнесмени калон шидам, ба фикрам ки Путин ходогоҳи ира хӯрдагие. Пригожин бизнесша бо калонтар мекунад, яъне ки барои омода кардан ё ин ки гузаронидани ҷашну чорабиниҳо ва дастафка кардани хӯрокҳо, на барои халқи оддӣ. Яъне ки дар инаугурасияи Дмитрий Медведев ташкилкунандаи ужини ҳамин чорабинӣ Пригожин буд. Соли 2008 маҳз ҳамин кор Пригожинда чунин лақаб меёрад. яъне ки дар инҷа ҳоло мо мефаҳмем ки барои чи Пригожина повари Путин меган. Оли бисёр одамо мумкин хиёл кунанд ки Пригожин кадом вақти мақсад официални повари Путин будагия, не ки не, то есть повар будагия, но официални не. Барои чи чунин лақаб мебарояд. Соли 2017 пресс-секретар Дмитрий Песков Пригожина повари Путин ном мегирад. А баъдан чунин суханҳои Песков ҳамчун як мем мешавад, прикол мекунанд дар ин бора. Лекин лақаб меиста. Всё, дигар ҷои грез нест. Ранги вақти як шиноси мо гуфтагӣ буд ки хай аст каса паланг меган, хай каса қурбақа меган. Мақсад ҳам хел прозвиш дига мерава лақаб. Яъне ки албатта ҷиш ҳам қайд кардан дар корае ки Путин ва Пригожин ягон вақти хеле кентои сахт аддушински набуданд, но ҳама медонист ки ҳастаи ҳамин хел шахс ба монанди Пригожин ки Путин ӯра мешиноса, ягон хел контакт, ягон хел суҳбат байни ӯ ягон вақт мегзара. Агар ки смсҳои Путин кам шавад, мақсад личкаш да бинависа ё ки намедонам хай чӣ хел ӯ суҳбат мекардан. Баъдан Пригожин мехоҳад ки на танҳо ба ном повари Путин бошаву, балки повари тамоми армияву мактабҳои Россия. Чӣ гуна? Мумкин вақтҳои мактабиро агар ёд дошта бошед, ман ҳоло намедонам дар мактабҳо чӣ хеле ҳастад, лекин вақтҳои мактаби мода намедонам синфи чанд будем ки аввал да набуд, баъд яке дар мактаб хӯрок додан сар шид. Масад завтрак да буд, обед да буд, кай да буд, ба мехӯрдем, ба ин буромад раҳмат ба ошпаз гуфта мерафтем, кас да ба ёд боша агар да комментария бинависен. И хеле повар неу, чӣ гуна повар, хеле ҳам повари калон, ҳоло дар бораш гап мезанам. Декабри соли 2012 ширкати ӯ бо номи Камкорд контракт қабул мекунад барои дастрас кардани хӯрок ба армияи Россия. мувофиқи маълумотҳои Forbes, суме ки аз ин контракт дар муддати 2 сол ба даст оварда мешавад ба ширкати Камкорди Пригожин дар бар мегирад 92 миллиард рублейра, 1 миллиард 80 миллион доллар. мувофиқи маълумотҳои BBC, контрактҳои Пригожин, яъне ки ҳамин поставкаи хӯрокаш хеле ҳам ба поён меафта соли 2018 ва сабаби ин кор чӣ мешавад? Яъне ки Путин да дигар хӯрокҳои маъқул намешавад? Не, сабаби ин кор мешавад Шойгу. бале, яъне ки ин вақте ки ҳоло шумо мебинед ки чӣ хел байни ӯ муноқишаҳои вазмин мерава, ба хотири ҷанг нест, яъне ки дар вақти ҷанг ин муноқишаҳои оз ҳаршидагӣ набуд. И лични характер дора, характери бизнесӣ дора ва ин хеле ҳам давно ҳаршидагӣ ба гуфти
китайсо. Албатта чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем, бояд ки хӯрок меовард ба армияу ба мактабҳо, таъмин мекунад ба хӯрок мактабҳои Петербурга, баъдан мегзара ба Москва. Аз соли 2011 то соли 2021 ширкати Пригожин барои таъмин кардани хӯрок ба мактабҳо бурд мекунад тендера ба ҳаҷми 185 миллиард рубл ва танҳо дар як соли 2022 чунин контрактҳо ба ӯ 91 миллиард рубл меёранд. яъне ки аллакай шумо фаҳмидестен масштаби қудрат доштани Пригожин бисёр одамо шиносанд дар вақти ҷанг, то ин вақта ӯро намешнохтанд ва бисёриҳо фикр мекунанд ки и вообще чи як хай мисол дар ҷанг наниматш карда боша Путин ба армияи шахсиш хай ягон сум додаиша ҳоли ягон сум дигаш ната хай тамом дига бурд карда наметавона ё ин ки мақсад сумаш ки ната тамом дига армияш ҳамаш распад мешава, лекин не шумо гузаштаи ира мумкин надонен агар чунин фикр кунен. аллакай фаҳмидестен ки база аз куҷоай. ҳоло мо дар давоми видео гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна сформировать шудаги, яъне ки оғоз шудаги, ташкил шудаги армияе ки имрӯз Пригожин сарварӣ мекунад дар болои ӯ армия. албатта ки чӣ хеле ки дигар бизнесменҳо совет метиҳанд, агар ту бизнесмен бошӣ, яъне ки соҳибкор не, именно бизнесмен, ту бояд ки як соҳаи бизнеса нақапӣ, параллелна чанд бизнес дошта бошӣ ва Пригожинам ҳамин чиза соблюдат мекунад, яъне ки параллелна бо повриш дигар соҳаҳои бизнесам даст дошт. Ва мехостам як маълумоти хеле ҳам ҷолиби дигара бугум ки вақте ки дар интернет магазини мо ворид мешаванд, бисёр одамо удивид мешаванд ки барои чӣ баъзе борҳо мисол як моҳ пеш 3000 рубл меистод, як бора 1000 рубл шиданд, барои чӣ хотир ира аксия меган ва аксия чӣ гуна пайдо мешавад. бародор, аксия дар магазин молҳое ҳастанд ки мисол обув мегирем, тамоми размерҳо ҳаст, подходящий размерҳо и 41, 42, 43. мисол размери 74 ҳеҷ кас намегирад, мисол бигирам редка мегирад, лекин вақте ки бора мехари оптум дар коробка размерҳо подряданд, уно мемонанд ва мо ӯро чикор мекунем? бале угадат кардем. ҳатто агар ба зарари хидмонат боша, мо бояд ваёро фурӯшем, мемонем аксия 1000 рубл. Последнее время дар канали интернетии магазини мо хеле ҳам моло бисёр баромадагие ва агар ки случаево шумо дер тамошо карда бошен дар омадани молҳои аксионӣ нестай, мешаванд аксионӣ тез мешаванд ҳам хел молҳо ва без аксия ҳам молҳо на он қадар қиматанд. шумо метавонед дар интернет магазин дар омада мола интихоб кунед ва дар худи ҳамун телеграм заказ кунед. доставка то метро бесплатная, ба дигар ҷоҳо тариқи почта, Узбекистон, Тоҷикистон тариқи самолёт доставка карда мешавад. ссилка дар якум комментария маҳкамай. Ширкатҳои ӯ бо сохтмонӣ дар Петербург машғуланд ва соҳибои хеле ҳам заминҳои калон дар Подмосква ҳастанд ва ба ғайр аз ин Пригожина ҳамчун основатели фабрикаи трол меноманд, яъне ки чӣ гуна фабрикае, яъне ки фабрикаи ҳастае ки ба фоидаи давлат маълумотҳои бардуруғ паҳн мекунанд дар интернет, яъне ки бигем бот сохта мешава, аккаунтҳои леви сохта мешава ки хабарҳои бардуруғ, чизҳои бардуруғ паҳн мекунанд дар интернет, то ки ақидаи мардум дигар хел шава. Пригожин то и қадар вақта рад мекунад ки ягон хел алоқа дора бо ин фабрика, лекин моҳи феврали ҳамин сол ақидаи худша дар ин бора тағйир метаҳад. ма ягон вақт танҳо сармоягузори ин агентствои интернет-исследования набудам. ма ӯро сохтагим ва ӯро идора мекардам хеле ҳам муддати дароз ва ӯ сохта шудагае барои ҳифзи майдонҳои маълумотии Россия аз тарафи Запад, то ки суханҳои бад ба зидди Россия расонида нашаванд. яъне ки оддӣ карда гап занем, ҳазор аккаунтҳои сохта аз ин организация айни замон маълумотҳое мемонанд, маълумотҳое ки ба фоидаи власти Россиянд, яъне ки ҷанга дастгирӣ мекунанд, Запада паст мезананд, мақсад чунин маълумотҳо ва на танҳои фабрикаи фейкӣ таъсир мерасонд дар мардуми Россия. ӯро ҳамчунин гунаҳгор мекунанд барои таъсири бад расонидан дар интихоботи соли 2016 Америка. албатта ки дар ин корро гунаҳгор мекунад американский прокурор, лекин ҳам худи Пригожин ва ҳам Путин алоқаи Пригожина бо ин организация рад мекунанд. ман ҳоло гап мезанам дар бораи Пригожин ва аз шумо хоҳиш дорам ки ҳоло фаҳмен фарқият байни правительствои Российской Федерацияра, российские государствара, шаҳрвандои Россияра ва ё ин ки ягон хел организатсияҳои юридическира. дар амрико ҳамин хел шахс ҳастай бо номи ҷаноб Сорос, ки дар тамоми корҳои ҷаҳонӣ
дахолат мекунад ва ба ман хеле ҳам зиёд рафиқои амрикоӣ мегӯянд ки Америка ягон хел даст надора бо ин кор ҳамчун кишвар адамо ҳам боша и кори шахсии ҷаноби Пригожинай. яъне ки аз рӯи гуфтаҳои Путин мо чиро мефаҳмем? Бисёр дар корҳо агар шумо дидагӣ бошен, Россия мисол меёра Америкара. Мақсад ина овое хеле кардан, ина мо чӣ бае хеле накунем, ина дар Америкае хеле, ина мо ҳам хеле мекунем, чӣ ба Америкае хеле кора карда метавонам, мо хеле кора намекунем. яъне ки ҳамин корро мега худша сравнид мекунанд, лекин Россия дигар хел кор мекунад. ҳамчунин дар бораи иностранни агентҳо, яъне ки агентҳои хориҷӣ гуфта бисёр одаморо дар Россия мақсад маҳрум карданд, мамнуият карданд. Мисол ярликҳои иностранни агентҳои хориҷӣ гуфта монданшон. вақте ки ягон кас мебурад дар бораи ҳамин гап мезанад ки шумо чӣ ба хеле мекунед, дар Россия мегӯянд ки ин кор дар Америка ҳам аст, ку шумо чӣ ба Америкаро намегӯед. дар Америка ҳаст, лекин дар Америка дига хелае, дар Америка на самум делияе. Фарқияти чӣ хел дар Россия одаморо агентҳои хориҷӣ эълон мекунанд ва чӣ хел дар Америка агентҳои хориҷӣ эълон мекунанд. агар ки шумо дар интересни боша, ман дар ин бора отдельни видео мекунам. хеле ҳам историяи дарозае, хеле ҳам маълумоти калонае ман дар инҷо гуфта наметавонам. ва агар ки гап занем дар бораи оне ки оё дар Россия ягон хел дахолат дора организатсияе ки Пригожин сохтага ё ин ки не, чӣ хеле ки худи Путин мега. дар асл бигирем дора. дар асл ҳамин хел мақсад тендер пешниҳод карда мешавад ки ҳамин хел организатсия дар корае ва касе ки хуб худша нишон метиҳад, Россия ҳамуро финансировать мекунад, мақсад ҳамуро мегира. аз дар ин кор Пригожин аз байни дигар одамо, аз байни конкурентош хубтар мебарояд. шахсе ки аз удаи ҳамин кор хеле ҳам бештару хубтар баромада метавонад ва игра в деле нишон метавад. мегӯянд ку гап қати нагӯ, кор қати ки ман мебинем та корта, мақсад соз боша соза. яъне ки дар ин соҳа дар иҷа Пригожин нишон метаҳад ки чӣ хел ӯ тарафдори Путинай ва ҳамин хел ба кори худаш нишон метаҳад ки ман дар Путин кор мекунам. яъне ки доверияи Путина нисбати худаш хеле ҳам сахт мекунад. ва албатта ки чӣ хеле ки то ин замона шумо тамошо кардаин видеоро медонем ки аз аввал мо гуфтем дар бораи ки аз як ходокхона чӣ гуна проектҳои калон қати омад расид ва дар назди Путин худша хеле ҳам хуб муаррифӣ кард ва Путин ӯро мешноса. лекин аз ҳамада проекти калонтарине ки ӯ мекунад ибд ЧВК Вагнер, армияи шахсӣ. ва дар ҳамин ҷа пеш аз маълумотҳоро гуфтан, ман як чизи дигаша мегӯям ки ман мефаҳмам ки дар назди шумо, дар фикри шумо ҳама вақт як савол меояд ки чӣ гуна армияи шахсӣ як шахси дигар дар дуруни як кишвар метавонад бисоза. оё чунин кор мумкина мувофиқи қонун? не, албатта мумкин нест. пас чӣ гуна ин кор мешавад? чӣ гуна ин кор рух метаҳад? инҷаш хеле ҳам ҷолибай, тамошо кунем видеоро. ва албатта ки якум чизеш ки дар инҷа метавонад таъсири хеле ҳам калон бирасонад, и боварии власти Россия нисбати Пригожинай. барое ки қадар корҳо кард, мақсад аз тарека овард, хӯрокшон дод, ягон душманӣ мебуд, мақсад дар рӯз ягон дорӯй медод ки мақсад шикамдард мешидан, ин кора накард. ё ин ки фабрикае ки сохтагӣ буд, албатта ки ба тарафи Россия кор мекард. яъне ки ҳама чи оста оста. яъне ки Пригожин аз ходок сразу армия бисоза, албатта ки ин кора ман фикр мекунам ки қаблуш намекарданд. вақте ки ин кор зина ба зина меояд. якум гап мезанем дар бораи оне ки худи ЧВК Вагнер ҳамин армия кай сохта шудагия. ба яке аз маълумотҳо мегӯянд соли 2013, ба яке аз маълумотҳо мегӯянд соли 2014, лекин аниқаш маълум нестай. лекин якум коре ки дар асл бо Вагнер алоқамандӣ дора, якум кори реал нишон баромадагия ин соли 2014 дар Донбасс. ва ҳамчунин бисёр манбаъҳо мегӯянд ки ҳамаш оғоз шудагия аз Сирия дар соли 2015. ва ҳамчунин дар бораи худи алоқамандии Пригожин бо ЧВК Вагнер ҳамин хел маълумотҳое ҳастае ки мақсад алоқамандии ӯ бо ЧВК Вагнер ҳамчун асосгузор набуд изначална. яъне ки аввал ӯро мондагиян бо дар бораи ин ҳамчун як идоракунанда, бигем як чӣ хел бигӯм, управленец, як супервайзер, як менеҷер, як одаме ки идора карда метавонад. лекин дар давоми видео ҳамаш ба шумо маълум мешавад. ва ҳамчунин ҳамин хел маълумотҳое ҳастае ки ЧВК Вагнер ташкил шудагия ба пешниҳоди худи Министерствои оборонаи Россия. барои чӣ? яъне ки саволи оддӣ дар инҷа ба миён меояд ки барои чӣ дар корае дар як кишвар як армияи шахсии алоҳида аз кишвар, мисол ягон ҷоро заданӣ боша, ягон ҷоро забт кардан, ягон кор карданӣ боша, агар чаро наметавонад ки армияи основнои худи ҳамун ширкат брава ба ин кор? шарте ки
ягон частни армия бояд дар ин кор баравад. яъне ки ин кор сохта мешавад ба хотири оне ки ҳастанд корҳое ки вақте ки ҷавобгарӣ мешавад, вақте ки тира мегӯянд ки бихез ҷавоб бите барои чӣ ту ба фалон ҷо ҳуҷум кардӣ, ту бояд бихезӣ бигӯӣ ки битонӣ гуфта ки ман накардам. Ма дар ин кор дахолат надорам. Ӯ як армияи шахсӣ намедонам, Пригожине ки ҳам рафта задай. Албатта ки бисёр властои бисёр кишварҳо чунин кора дӯст медоранд, мефарашонанд ин кор. И чӣ хеле ку ман накардам, ӯ кард. Осон накай. Бирен хай қатъиян разбираться кунем. Ма вообще дахолат надорам. Ма ӯро агар як гап бигӯ мехеза ба Кремл ҳуҷум мекунад. Типа барои ҳамин кор сохта шудагӣ буд. Меган бисёр экспертҳо. Яъне ки ҳамин пешниҳод аз Министерствои оборонаи Россия шудагиай, мувофиқи гуфтаҳои ман нестай, мувофиқи гуфтаҳои ҳамин экспертҳо ҳастай ва ин пешниҳода Путин қабул мекунад ва ин армия сохта мешавад. Лекин Путин дӯст намедорад ки ҳамаш раз ки отдельнаи шахсияй, отдельнаи набояд ки дар инҷа шайгу ин кора кунад. Аз оборона бояд ки алоҳида боша. Ва якум шахсе ки дар чашми Путин ҳамчун одами боварӣ ба назар мераса, и буд Пригожин ва ҳамчун барои сарварӣ кардани, яъне ки сардорӣ кардани ҳамин армия Путин мемона Пригожина. Ин мненияи экспертҳоай ки чӣ гуна Пригожин соҳиби ин армия шид. Ва албатта ки ҳоло дар давоми видео гап мезанем ки армия чӣ хеле ки мисол аввал основачдагӣ буд ва ҳоло основачдагиай тамоман тағйир дорад. Барои чӣ хотир ки армия вақте ки ташкил мешава, мисол мегирем аз соли 2014 то имрӯза, соли 2014 касе ки дар ин армия буд ҳоло неистанд. Пашти ҳамаш неистанд. Мисол бошам агар фоизи хеле ҳам камшанд. Барои чӣ хотир ки ё ҷанг мераванд, дар ҷанг мебаранд, бо обновид мешава, бо обновид мешава, бо обновид мешава. Мумкин аст ки яъне ки ҳоло мо метавонем бигем ки тамоми солдатое ки дар ин армия ҳастанд, ҳамаша тақрибан ки ҳамаша худи Пригожин гирифтагиа. Яъне ки дар ҳузур доштани ҳаму ё сформировать шудагианд, ташкил шудагианд. А дигар манбаъҳои экспертҳо мегӯянд ки яъне ки ин чунин тендер пешниҳод карда шудагиа барои одамое ки мақсад власти калон доранд дар берун аз худи основной власти Россия. Вода ҳамин хел тендер пешниҳод кардагианд ки дар ин тендерам ба мисли армияи яъне ки тролло дар ин ҷам бо бурд кардагиай Пригожин ва тонистае ки як миқдор шумораи одаморо бигира ва нишон бида ба Путин ки мақсад нама кора карда метавонам ва баъдан финансировать шудан оғоз шудаи дар Пригожин ва ташкил шудагиаи армияи ӯ. Основной кори ки основной шахсе ки дар ин кор даст дорад худи Путинай. Лекин боз одамода дар инҷа савол ба миён меояд ки чӣ ба пас агар не худи Путин аз ӯ тарсид ва чӣ ба ки ба сари худи Путина бо ӯ хест. Оё вообще ба сари Путина хест ё ин ки оё хест ё ин ки Путин худаш тарсид ё ин ки ира ки ташкил кардагиай. Дар давоми видео оҳиста зина ба зина шумо мефаҳмед. Ва агар ки мо бигем ки Вагнер и армияи худи Пригожин набуд дар аввал ва баъдан Пригожин сардори ин армия шид. Як факти дига ҳастае ки ба ин чиз нишон медиҳад ки изначально Пригожин набуд шефи ин армия. И чиай? И номи ҳами армия, яъне ки Вагнер. И ягон хел алоқамандӣ ба худи Пригожин надорад. Ягон бачаи холаи Пригожин, ягон кас, ягон чизи ӯ Вагнер ном надорад. Чӣ гуна ташкил шудагиа, чӣ гуна вообще пайдо шудагиа ин ном ба армия Вагнер. Яъне ки Дмитрий Уткин чунин шахс ҳамин хел пазивной доштагиай Вагнер. Яъне ки ин шахс подполковники ГРУ ва командири ҳозираи ЧВК Вагнер. Яъне ки ин шахс вайни командири ҳамин организация а худи Пригожин командовать намекунад дар армия, барое ки одами вайни нестай. Касе ки хизмат кардагӣ боша медонад ки командир, яъне ки командовать кардани як шахс дар болои армия чӣ гуна и чӣ маъне дорад. Пригожин и лицои якуми ин организация, яъне ки ҳама бо ҳамӣ мешиносанд. Мисол мегирем, просто мешава ҳолатое ки бояд як кас ҳамчун оратор, як кас ҳамчун первое лицо мегӯянд ку намоянда. Як чизи дигааш бо нишон медиҳад ки аз аввал Пригожин дар ин организация набуд ва ин организацияро ӯ ташкил кардагӣ нестае. И ҳамуне ҳастае ки солҳои дароз якчанд қа пеш Пригожин судитса мекард бо хабарнигорое ки ӯро ҳамчун организатори, яъне ки ҳамчун шефи и организацияи ҷангӣ меномиданд. Моҳи августи соли 2022 ӯ суда бо Алексей Венедиктов бурд мекунад. Дар чӣ? Дар кадом муноқиша? Яъне ки ӯ дар эфири Эхо Москва Пригожина хазяйни Вагнер меномад. А ин суд боша ба анҷом мерасад дар ин муноқиша ба фоидаи Пригожин ва ин маълумоти ин шахса нодуруст
қабул мекунам. Лекин як моҳ пасаш худи Пригожин баромад мекуна ки Вагнера худаш ташкил кардагиаи соли 2014. Дар ин ҳолат ҳоло шумо савол метавонед ки баъд суд чӣ кор кард? Дар ин ҳолат суд рад мекуна ки кора бо асҳар тафтиш кунад. Яъне ки дар аввал Пригожин рад мекуна ки аснават кардагиаи и армияра, суд ба фоидаи ӯ тамом мешава, суд тарафдорӣ мекуна ки бале и тасдиқ нестай, баъде ки худаш тасдиқ мекуна ки худаш сохтагиай, оппоненташ мега ки суд ки хай давай ку бинем айсара ки ҳоли худаш гуфтесай ку маем шефшон. Суд мега не, ма кор дор, ма носкаш мирам. Акун чӣ хеле ки дар боло гап задем, вообще чӣ гуна мумкина вуҷуд доштани як армияи шахсӣ дар дохили як давлати дигар. Агар давлати мисол демократӣ боша хорошо, но дар Россия масалан чӣ гуна метавона мумкин боша дар чунин ҳолат як армияи шахсӣ? Иҷаш хеле ҳам ҷолибае. Худи Вагнер официална қайд шудагӣ нестай дар законодательствои Россия ва Дмитрий Песков мега ки вуҷуд доштани Вагнер ягон хел поймол намекуна қонунҳои Россияра. Яъне ки дар аслам дар қонунгузории Россия неста ягон хел статьяе ки вуҷуд доштани ЧВК Вагнера армияи шахсира манъ куна. Ҳамчунин ягон хел законе нестай ки вуҷуд доштани ӯро тасдиқ куна. Яъне ки раст нестай чизе ки законе ки ами кора маҳрум мекуна, значит и кор правилное, бояд бикунӣ по закону. Лекин ҳастай закон барои маҳрум кардани наёмникӣ. Мисол наёмникӣ чие? Як каса мегирӣ бигем корда барои анҷом додани ягон хел ҷиноят. Яъне ки агар ки мо бигем ки ягон хел ворид карда мешава коре ки гурӯҳи ЧВК Вагнер мекуна мувофиқи закон, ягон хелира по закону агар бигем якҷоя кунем дохил кунем алоқамандӣ метавона карда. Яъне ки кори дохил мешава дар статьяи наёмникӣ. Яъне ки тамоми одамое ки дар ЧВК Вагнер кор мекунанд, ҳамаёра мешава ки ҳамчун статьяи наёмникӣ бизанӣ, барои чӣ ки ё ҳамин кора мекунанд. Сумхати кор мекунанд, худи организация ба сум кор мекунад, сум метаншон заказа мегиранд. Мисол любой ҷура ки биган ва ё мераванд мезананд. И бизнесе. Соли гузашта дар Госдума тағйирот ворид мекунанд барои регистратсия кардани Вагнер, яъне ки қонунӣ гардонидани Вагнер. Лекин ин закон қабул шудагӣ нест. Яъне ки ҳамчунин ҳамин кор мешава ки сабаби ин конфликтҳои имрӯзаи ЧВК Вагнер бо властҳои Россия шава. Мисол мегирем, агар ки ЧВК Вагнер официална мувофиқи қонунгузории Россия регистрировать шудагӣ боша, ӯ маҷбур нестае ки контракт имзо кунад бо Министерствои оборонаи Россия, барое ки ӯ ҳам официалния. Акнун дар инҷа як саволи хеле ҳам логични аз тарафи шумо ба миён меояд ки чизе ки официална нестае, мувофиқи қонун нестае, пас чӣ гуна ӯ кор мекунанд, чӣ гуна кори худшон мебаранд ва чӣ гуна ӯ метавона ки ҳоло худ гуфти ки масалан по закону нестае, и регистрировать шудагӣ нестае, официале нестае. Чӣ метавонанд ки бо ӯ Министерствои оборонаи Россия масалан контракт имзо кунанд ва ӯ ба ҷанг бирояд. Барои он хотире ки агар то ҳамин ҷаи видеоро тамошо карда бошем бародаро, ба хотире ки видео дароз нашава шумо хаста нашен, ма видеоро ду қисм кардагием. Дуюм қисмша уже метавонед тамошо кунед, дар болои экран баромад бидорен тамошо кунед. Ҳар душа ма дар як вақт мепартом.